салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Андре Онана дарвозабони дастаи Аякс ки шумо аллакай аз бузургиҳош огаҳед, зери таваҷҷӯҳи дастаҳои бузурги аврупоӣ қарор гирифтааст. махсусан дастаи Челси мехоҳад ба ҷои Арисабалагаи гапношуна ва беинтизом ҳамин дарвозабони африқои таборро биёрад. маблағи гузариши Онана ба Челси 25 миллион евроро ташкил медиҳад. Фрэнк Лэмпард чандин бор аз назди баландгӯякҳо баромада аз муносибати нохуби Арисабалага ҳарф мезанад. маълум аст ки Лэмпард дигар бо ӯ кор кардан намехоҳад. Онана ба ин пешниҳод чӣ мегӯяд? ӯ пеши садҳо рӯзноманигорон садо баланд кард ки Барселона хонаи ман аст. агар онҳо бигӯянд ки ба хона баргард, ман бармегардам. аммо Барселона беҳтарин дарвозабонро дорад ку ин ҷо гап сари дарвозабони эҳтиётӣ меравад. агар раваду не то бошгоҳро тарк гӯяд, пас Онана бармегардад. шумо ҳис кардед? Онана то ҳадде Барсаро дӯст медоштааст ки на Челсиро қабул дорад, на Аяксро. дастаҳои Арсенал ва Челси барои ба даст овардани Каутиньо мубориза мебаранд. ояндаи бозингари бразилӣ то ҳол норӯшан аст ки ӯ дар Бавария мемонад ё ба Каталония бармегардад. аз ду сар Барселона дар мавриди Каутиньо ҳарфе назадааст ва баръакс барои дигар бозингарон талош меварзад. махсусан Неймар ва Лаутаро Мартинес ва ҳамчунин барои ҳамдастаи феълии Каутиньо Кингсли Коман аз Бавария. тасаввур кунед, Каутиньо бозингари Барс тариқи иҷора дар Бавария бозӣ мекунад. баъди тамом шудани муҳлати иҷора ӯ бояд ба Барс баргардад. аммо раҳбарияти Барселона тамоман андешаи баргашти ӯро надоранд ва баръакс аз Бавария мехоҳанд Команро биёранд. ин ба гуфти шумо ба Каутиньо сахт намерасад? ин аст ки ӯ дирӯз ошкоро гуфт ки ман мехоҳам ба Премер-лигаи Англия баргардам. аз ин гуфтаҳои Каутиньо дастаҳои Арсенал ва Челси истифода карда барои ба даст овардани ӯ пойга ташкил карданд. Каутиньо ку яке аз беҳтарин бозингарост. ёдатон ҳаст, баъди ғолиб омадани Ҳабиб бар дасти Порье, UFC тасмим гирифт ки Ҳабиб Нурмагомедов бояд бо Сен Пьер рақобат мекард. аммо бо сабабҳои номаълуми рақобат баргузор нагардид. ҳеҷ кас то ҳол сабабашро намедонист. акнун Сен Пьер сири баргузор нашудани рақобатро гуфт. ман зиёд мехостам бо Ҳабиб рақобат кунам. Ҳабиб низ зид набуд, аммо UFC мисле ки таваккал накард. онҳо дар мавриди рекордҳои Ҳабиб зиёд фикр мекунанд. шояд UFC мехоҳад ки Ҳабиб шикастнопазир боқӣ монад. аз ин рӯ онҳо ба ман гуфтанд ки рақобат намешавад. онҳо тарсиданд ки Ҳабиб дар ин рақобат шикаст мехӯрад, гуфтааст Сен Пьер. охирҳои моҳи март маълум гардид ки нимоядгари бошгоҳи Шандун Лунени чин феълайнӣ ба бемории сироятии коронавирус гирифтор шудааст. баъди 3 ҳафтаи табобат вазъи саломатии ӯ барқарор шуду аз беморхона рухсат ёфт, вале барои эҳтиёт ин футболбози 32-соларо боз ба муҳлати 2 ҳафтаи дигар дар карантин зери назорати духтурон мешинонанд. Маруан мавсими аввали худро дар Чин бобарор гузаронид. ӯ дар 34 бозӣ муаллифи 12 гол ва 5 партофти головар гаштааст. ёдовар мешавем ки моҳи ҷорӣ бояд чемпионати Чин барқарор шавад, вале бинобар набудани легионерҳо гуфта мешавад ки бозиҳо ба мавқуф гузошта мешаванд. собиқ ҳамлавари мунтахаби Италия Алессандро Дел Пьеро чунин мешуморад ки айни замон дар ҷаҳони футбол 4 футболбозе мавҷуданд ки воқеан ҳам аз дигарон фарқкунандаанд. Месси, Роналду ва Неймар беҳамтоянд. онҳо таваҷҷӯҳи дигаронро ба худ ҷалб месозанд. ҳамчунин Кевин Де Бройне дар сатҳи баланд бозӣ мекунад ва ӯ аз зумраи топ футболкорон аст. аз нигоҳи ман ин 4 тан аз тамоми бозикунони дигар дар пеш меистанд, иқрор шудааст Дел Пьеро. раҳбарони иттиҳоди футболи Олмон ва Бундеслига нақша доштанд ки чемпионати кишварро идома дода ба бозиҳо 239 нафарро роҳ диҳанд, аммо баъдан аз ин фикри худ гаштанд ва идомаи мавсимро барои вақти номуайян боз мавқуф гузоштанд. қаблан гуфта мешуд ки мусобиқа бо ҳузури кормандони махсус гузаронида мешавад. ба ин шумор футболбозон, ситоди мураббиён ва ҳайати дастаҳо на зиёда аз 8 кас шомиланд. ба варзишгоҳ 30 рӯзноманигори нашрияҳо, 36 корманди телевизион ва 4 болбой роҳ дода мешавад. ҳар як даста ҳуқуқ дорад 8 нафари дигарро аз ҳайати худ ҳамчун тамошобин даъват намояд. дар маҷмӯъ 113 нафар дар майдон ҳузур дошта метавонанд. мухлисон ба варзишгоҳ роҳ дода
намешаванд. ёдовар мешаванд ки бундеслига дар қатори дигар мусобиқаҳо бинобар паҳншавии коронавирус муваққатан манъ шуда буд. масъулин ба хулосае омаданд ки то 23 апрел интизор шаванд то вазъият беҳтар гардад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.